ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарон ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. ба шабакаи мо хуш омадед. Дӯстон, агар шумо ба шабакаи мо нав меҳмон шуда бошед, пас ба канал обуна шуданро фаромӯш накунед. агар видеонаварҳои мо ба шумо писанд омада бошад, гузоштани лайкро низ аз хотир набароред, то ин ки аз ин наварҳои мо дигарро ҳам бохабар. дар Иерусалим, яъне дар Қуддус, қабреро кушоданд ва мегуфтанд ки Исо алайҳиссалом дафн карда шудааст. мову шумо медонем ки Исо алайҳиссалом вафот накардааст. худованд ӯ зотро бар ҳузури худ бардошта гирифта бурд. аммо дар Қуддус бошад, қабреро боз карданд ки ин қабр 1500 сол пеш бо санги мармар маҳкам буд. соли гузашта олами христианҳо қарор карданд, аммо қабрро кушода натавонистанд. сабаб ин буд ки бо санги мармар маҳкам шуда буд. барои ин қабрро кушодан 60 соат вақт сарф карданд. қабр бошад дар байни як калисо ҷо шуда буд. археологҳо бо далелҳои пешина кор пеш бурданд. дар навиштаҳои христианӣ ки онҳо назорат карда баромаданд, гӯё ки Исо алайҳиссалом дар ҳамин қабр дафн шуда бошад. аммо дар асл ин қабр соли 326 аз сӯи модари император Константин сохта шуда буд. баъд аз кушодани ин қабр аз дохил чизе набаромад. онҳо кофтукоф карданд, аммо ғайр аз 2 санги калон чизе набаромада буд. ин далел ба он аст ки Исо алайҳиссалом бо амри Худо зинда бар осмон рафтанаш мебошад.